ҳангоми сабти барнома аз рафти суманакпазии занҳои шаҳри хуҷанд маълум гардид, ки бонувони суманакпази ҳар маҳал дар айёми фасли баҳор ва дар арафаи ҷашни наврӯз то 20 маротиба деги суманак мемонанд. албатта ҳам барои мардуми маҳал ва ҳам барои корхонаву сохторҳо намудҳои гуногуни суманакро омода менамоянд. аз месурубка мегузаронем. аз месурубка гузарондан баъд мебиёриму тағори каструлаи монда ҳамаша шираша 3 маротиба шираша мегирем, дегба меандозем. вақте ки дегба меандозем, ҳамин ҷӯшид, аз ҳамин ҷӯшишаш сар карда истода давоми 8 соат 9 соат баъд дам мекунем. ин сумалак бисёр фоидаи нағз дорад. аз ҳамин гандум пухта мешавад. аз гандум нон ҳам пухта мешавад. ман ҳамаи вайҳои орди нони аз ҳамин гандум шудагӣ. ана имрӯз маҳалли мова ҳамин ваи суманакпазӣ омад, ки мо ҳамин суманак пухта ҳамаи мардумба дастрас мекунем. суманака бисёр ин файзи хуб дорад. бачаҳо бисёр омда духтарако назди дегба сурудои сумалака мехонанд. чӣ орзуҳошон дошта бошанд, орзу дошта бошанд, агар ҳамин ваяшона кафкир кофта ниятошона мекунанд. одатан пухтани суманак дар ҳама ҷо як хел сурат мегирад. пухтан ва омода намудани суманак аз ҷабидани сабзаи гандуми наврӯста, ки пешакӣ тайёр карда шудааст, оғоз гардида аз аввали шом то субҳи саҳар дар дег пухтани он ба анҷом мерасад. танҳо маззаву таъми он бошад аз пазанда вобастагӣ дорад. чуноне ки дар урфият мегӯянд, нони гандум ҳар ҷо, кадбону ҷо ҷо бесабаб нест. мерангаз оби ширая биёр. биёр оба. ҳамин якта мо ҳозир деги вайкригмова 20 кило гандум гирифтим, 50 кило орд гирифтим, 5 кило равған гирифтим. ҳамин кати мана сумалака мо тайёр кардем. даруни ин бо баъзан яхело ният кара чормағз мепартоянд, ки инам бисёр хислати хуб дорад, хусусияти хуб дорад. баъзан ҷавонҳо ният карда мепартоянд, хислати хубаш аст. манзурахон аҳрор ва истиқоматкунандаи маҳаллаи дӯстии халқҳои шаҳри хуҷанд аст. дар суманакпазӣ моҳиру соҳибкас гаштаву ин ҳунарро аз модараш омӯхта ба мерос гирифтааст. мегӯяд, ки сабзонидани гандум ва пухтани суманак ҳамасола заҳматҳои худро дорад. баъде ки сабза ба дараҷаи зарурӣ расид, чанд нафар занҳои солхӯрдаву рӯзгордида ва пазандаи маҳалро ҷамъ намуда ба омода кардани суманак шурӯъ менамоянд. акун ҳамин наврӯз ки омад, суманакпазӣ маҳалла ба маҳалла, бино ба бино мешуд. ин бисёр савобаш аст, ки ҳам ин аз кишвар ба деҳқон ба аз деҳқон ба барако метиҳад. ҳамаи ин кор аз гандум сар мешавад. деҳқон вақте ки гандуме мекорад, гандуме мегирад, баъд мо аз ин гандум суманак тайёр мекунем. Уже более 30 лет я живу в этом доме, и мы стараемся каждый год делать сумалак. Ну, с такими намерениями, чтобы через год мы опять вот так все собрались, чтобы нас было, как говорится, дружными между друг дружкой, чтобы собирались, веселились, встречали Навруз
с такими намерениями мы всегда собираемся, дружим с друг дружкой. Дети и взрослые, все мы в одну кучу собираемся и начинаем варить сумалак. Утром потом все приходим, сначала дегустацию снимаем, потом себе берем, домой принесем, соседям раздаем, кто не смог прийти, родным своим раздаем, кто далеко или близко. Ну, вот так вот стараемся отмечать наш Навруз с сумалаком. Дай Бог, чтобы и на следующий год мы все вот так же собрались, чтобы наша земля была всегда цветущая. азбаски дар шираи гандум орди хом илова мегардад, он муддати дароз пухта мешавад. барои ҳамин ҳам суманакро аз аввали шаб то дами субҳ дар оташи пас мепазонанд. ғайр аз ин ҳамон ширае ки аз сабзаи гандум гирифта мешавад бояд орди омезишёфтаро ширадор гардонад то ҳангоми истеъмоли суманак маззаи он фарқкунанда набошад. сумалака бисёро вақте ки шираша мегиранд, баъзе ҳамин ҷавонзанҳо, духтарако ҳамун ширие ки якуми маротиба гирифтагӣ аз ҳамун ширааш мегиранд, баъзан рӯйҳошонро доғ ҳаст. ина меъмолан ин бисёр фоидаи нағз дорад. баъд сумалакам таоми миллӣ бар ин ҳасте савоб ина вакарнаш истеъмол карданаш. ҳамин тавр занҳо дегро бо навбат кофта як шабона рӯз меҷӯшонанд. дар ҷараёни пухтани он занону духтарон назди дег сурудхонӣ рақсу бозӣ мекунанд то дар хоби ғафлат намонда таги суманак дар дег начаспад. аз ин хотир аксари корхонаҳо муассисаҳо барои тайёр кардани суманаки наврӯзияшон занҳои таҷрибадорро даъват мекунанд. лозим ба ёдоварист ки аз қадимулайём мардуми мо суманакро ҳамчун рамзи наврӯз дониста ҳамасола дар гӯшаю канори кишвар онро омода месозанд. маъракаҳои мардуми деҳот низ бо ҳунари ҳамин гуна кадбонуҳои ниятхайр шӯҳрат доштааст ва хушбахтона ҳоло ҳам он анъанаҳои нек давом карда истодааст. маҳз ҳунари чунин модарони пазандаву моҳир чашми моро серу диламонро пурнур мегардонад. занҳои ноҳияи бобуҷон ғафуров низ ҳамасола ба суманакпазӣ машғул мешаванд. میتوانم آن را روزانه هم تیار کنم، لیکن شبانه که خیلی آرام است آن را در همین شبی روزی برابر شوی روز شب روز تیار میکنم و علاوه درگیرانده آتش درگیرانده در روشنایی آتش و گرمی آتش همین سومنک را تیار میکنم که آن همین سرودهایی که به بهار به نوروز بخشیده شده است همین سرود را میسرایند. گویا که یک وقت خوشی است آن در آن روزهایی که از خنکی زمستان به گرمی بهار برآمدند و اکنون طبیعت به زنده شوی آمد یک فیضی خوشی دارد و برای تمام مردم خرسندی می آورد. در جوش ما کفچه زنیم دیگران در خواب
زنیم سمنک در جوش ما کفچه زنیم دیگران در خواب ما کفچه زنیم سمنک در جوش ما کفچه زنیم دیگران در خواب ما کفچه زنیم سمنک در جوش ما کفچه زنیم. яке аз анъаноти қадима ва суннати мардуми тоҷик дар таҷлили иди наврӯз тайёр намудани суманак аст ки пухтани он дар аксар минтақаҳо роиҷ гаштааст. дар ноҳияҳои вилояти суғ низ тантанаҳои ид аз пухтани суманак оғоз мешавад. занону духтарони шаҳри истарафшан низ дар хонаи яке аз ҳамсояҳо ҷамъ шуда ин таоми миллиро шабона омода месозанд. نیت میکند که حولی من به فیض این حولی به فیض درآد منم یار دوستا یک بار خونه من به چوب شود این یادآوری میشد برای فرزندانم گفته برای آینده فرزندان برای آینده خدا ما گفته همین یادآوری شده ماند همین رسم رسوم ادمای ما همین فرزندان هم گذرد گفته هر یک خاندان آرزو میکنه میپزد همینه من این سال اینا من پزم دوم سال من اینا میپزم سوم سال اینا میپزم همه به نیت صاف دیگ های کلان ماده شده سمنک میپختن سمنک این همون گندم سبز میکردن وقتی سبز شد حالا با متخصصای میدیدن که کدام وقت گرفتن در کار تلخ نشود چیز نشود شیرین شود گوین اما اینقدر بلند نمیکردن بعد وای گرفته کوفته وای کرده او سمنک میپختن اما نزدیک سمنک پزابه جوان ها دختر ها زن ها همه اما دایره زده بازی میکردن نگران سمنک میکفتن همه بنیت سمنک میکفتن که همین سمنک به همین سمنک دهن بزرگا با خرد و کلام برسد و همه دعای نیک کنند و آینده حاصل ناز روید و کشور روان باید همه سیری پروی شود و شود هر بهار بیاد اگر ما سمنک تیار کنیم من از یک کس تایم میکنیم سمنک میسرزاند با یک روز همیشه توپ میشیم اینجا به دیگای میمونیم خورسندی میکنیم شادی میکنیم نیتای نیک میکنیم که همین با سال آینده چندین سال همین سمنک بهار برسیم ماماها میبیاد من اینا پدرم میبره مادرم میبیاد نه عروسام میبیاد همون با خورسندی دوم خورسند شود دوم سال تینجی شود گفته یک نیتای نیک کرده این سمنک تیار میکنیم 24 ساعت میجوشانیم بعد از دیگ با انداختن بعد پختن بعد دم میتیم چند وقت 4 ساعت 6 ساعت قریب که دم میگیرد بعد از دم شده گرفتن همه توب میشد با دوی نیک میگیریم ماماها و تقسیم میکنیم خانه بچه ها میبریم نبیره ها میبریم کسلای میبینیم یقله میکنیم کفچه سمنک با بانهای عمر دیده روزگار دیده پیرزن های هم از نگاه ظاهری زیبا و هم از نگاه باطنی زیبا آنها با دعاهای مخصوص با نیت نیک با آرزوی مثلا آمدن بهار نیک این کار رو آغاز میکنن و بعد دیگر زنها دیگر بانوها دیگر دخترها این کار رو دوام میدن چون که شما گفتید این بله این برای پختن سمنک ساعت‌های زیاد زحمت میکشه حتما همیشه باید و کفچه زده ایستادنشون در کار дар ин минтақа низ ҳамин ки суманак сабз шуд бонувон ҷамъ шуда онро ана ҳамин тавр куфта бо даст пахш мекунанд ва шираашро мегиранд онҳо шираи сабзаро ба дег андохта бо орд омехта мекунанд сипас алав афрохта маҳсулотро бо навбат мекофтанд мана тез сах кофта тагаш кити таг нагирад так мегирад баъд месӯзад бӯи сӯхта метад сиёсию адараш мебарад сумалак безеб мебарад то як ҷӯшта на дам нагирифта кофтан дар кор бо як бор ҷӯшта намековем
بعد نمیکوید جوشته میگیره همه وی قین نشد تا جوشته نشه بعدی که یک بار جوشید این شیر باید یک بار میدامد یا آب تیار کنی سونا کن ساز آب نختا نکن шаб низ фаро расид. кори суманакпазҳо ҳанӯз ҳам идома дорад. дар аксари маҳаллаҳо ҳангоми суманакпазӣ мардонро ба назди дег роҳ намедиҳанд то ин ки суманак вайрон нашавад. ба деги суманак 7 дона чормағз ва баъзан 7 сангча меандохтанд ки он 7 фаришта 7 табақаи осмонро ифода мекард. чумоқ пахтанашам ваяша ният кара хурид ҳамон чумоқа чӣ ки ният кара хурид ҳамон ниятто мерасид фарзанд талабо фарзанд талаб пухта мехӯранд аллоҳ фарзанд метиҳад ин сумалака пухтанашам савоб хӯрданашам савоб худаст ки кай ки пазад ҷӯшиданаш бо як ҷоба тӯф мешад як ҷоба тӯф шуда мебинед ки ҳамон пухтагиш намуша ҷӯшондан мегиред ина 3 кило гандум расонидага 2 килоги орд мезанед барои ширини ба мазза шуданаш 1 кило ба 1 кило гандум ба 2 кило орд дегои калон буд 200 литра дего буд калон замина кофта мекардам вай ба қариб 1 тонна сумалак мепухтам очоқҳои заминаки дошқазонҳои калон чилта ҳамсоя тӯб мешудем вай сумалако бо гашташ дига хел буд таомҳои миллӣ ҳама чиз тайёр мекардам байрам як сутка то рӯзе ҳаққу ҳамсояҳо ҷамъ мешуданд мардако алоҳида хезм мешикастанд занакҳо сумалак мекофтанд ҳамин хел кара тайёр мекардем шабаш кати бепухтан ҳама доираи думбар ҳар куҷо ба сумалак бепухтанду сони пагоҳӣ бекашидан ҳама наврӯз ба омадагиҳо ба пешниҳод мекарданд косаҳо ба пиёлаҳо ва тавоқҳо ба хонаҳо мефисоданд омадаги одамро шита мехӯрд ҳама ин ройгон буд шаби суманакпазӣ занҳо нахобиданд то субҳ ҳазлу шӯхӣ ва рақсу таронахонӣ карданд. пеш аз дамидани субҳ оташи дегро хомӯш карда болояшро бо латтаи сафед пӯшониданд. субҳи содиқ хонумҳо ҷамъ омада сарпӯши дегро бардошта аввал суманакро ба аҳли маросим ва ҳамсояву кӯҳансолони деҳа бо нияти неки фардои зиндагӣ тақсим намуданд. суманаки мо рамзи кабутар шудааст бигзор сулҳу амнияти кишвар пойдор бимонад ва дар тоҷикистони мо ҳамеша тинҷу амонӣ ваҳдати миллӣ пойдор бошад. мо суманакро кашида ба 7 ҳамсоя тақсим мекунем. баъд аз он аввал ба беморон ба ятимону бепарасторон ба шахсони камтаъмин тӯҳфа мекунем бо нияти нек. умуман суманакро барои он мепазанд ки сол фаровонӣ шавад.